Хоб, бародари азиз савол карда: «Ассалому алайкум, ҳазрат, дар хоб бошӣ, яке гуноҳ кунӣ, хоб, дар номаи аъмол нависта мешавад?» Акнун, бародари азиз, хоб ин ғайри ҳолат аст. Гуноҳе ки дар ин, масалан, инсона дар хоб шайтонаш мезана ё дар хобаш ягон калимаи куфр мегӯяд, ҳатто дар хоб занша инсон талоқ кунад, талоқ намешавад, ё ин ки, мисол, дар хоб баъзе гуноҳҳое ки инсон анҷом медиҳад, албатта, онҳо нависта намешаванд, чунки пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳадиси муборакшон аст. Ин ҳадиса Абу Довуд ривоят кардан аз ҳазрати Алӣ разияллоҳу таоло анҳу. Ҳазрат фармуданд, ки пайғамбари бузургвор мефармоянд: «رفع القلم عن ثلاثة». Гуфтанд, Худованд қалами таклифа аз се гурӯҳ инсон бардоштааст. عن النائم حتى يستيقظ. Гуфтанд, аз инсони хоб, ҳатто ки аз хоб бедор шавад. Яъне инсони хоба гуноҳаш навишта намешавад. Ҳар амале кард, ҳар ҳаракате кард, ҳар чизе гуфт, инсони хоба амалаш, яъне ки қалами таклиф аз вай бардошта шудааст, дар номаи аъмолаш навишта намешавад. وعن الصبي حتى يحتلم. Ва аз инсони кӯдак, ҳатто ки, яъне, ба балоғат расад, ҳатто ки вай эҳтиломӣ шавад, то ҳолати ба балоғат расиданаша инсони кӯдакам ҳар амали гуноҳе кард, навишта намешавад. وعن المجنون حتى يعقل. Ва аз инсони девона, ҳатто ки вай оқил шавад, ба ақл шавад, ҳушёр шавад. Яъне ин се гурӯҳи мардума Худованд ягон амалҳошуна наменависад. Яке аз онҳо инсони хоб буд. Дар хоб инсон ҳар коре кард, ҳар ҳаракате кард, дар номаи аъмолаш, бародари азиз бузургвор, нависта намешавад.